дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол омодагии худро ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи Ҷ бо тими миллии Арабистони Саудӣ оғоз мекунад. Табри сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар медиҳад, рӯзи 11 март ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббии нави худ мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе ба давлати Қатар сафар карда, ҷамъомади таълимиву тамриниро дар он ҷо баргузор менамоянд. Гела Шекиладзе ба тими миллии 25 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 10 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагарро даъват кардааст. Дар ҳайати даста ин бозигарон ҳузур доранд. Дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муҳиддин Ҳасанов аз Истиқлол, Далерҷон Баротов аз Истарафшан. Ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов, Персиполиси Эрон, Зоир Ҷӯрабоев, Манучер Сафаров ҳарду аз Нефтчии Ӯзбекистон, Меҳрубон Каримов, Самгурали Гурҷистон, Аҳкам Назаров, Табриз Исломов, Содиқҷон Қурбонов аз Истиқлол, Далер Имомназаров Эсхата. Ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, ЦСКА 1948 Булғория, Алишер Шукуров, Динамо Тифлис Гурҷистон, Рустам Хайлоев, Тюмен Россия, Алиҷони Буризод, Самгурали Гурҷистон, Муродали Ақназаров, Самт Редия Гурҷистон, Алишер Ҷалилов, Эҳсони Панҷшанбе, Амадуни Камолов аз Истиқлол, Амирбек Ҷӯрабоев Бедаста ва Вайсиддин Сафаров клуби марказии варзиши Артиш. Ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Андиҷони Ӯзбекистон, Шервони Мабадшоев Истиқлол, Рустам Соиров Бедаста ва Нуриддин Ҳамроқулов Ҳосилот. Дар рӯйхати ҳимоятгарон Холмурод Назаров аз дастаи Равшан, ним ҳимоятгарон Муҳаммадҷон Раҳимов ва ҳамлагарон Муҳаммадали Азизбоев аз Ҳосилот, ки дар бозиҳои ҷоми Осиё 2023 иштирок доштанд, ҳузур надоранд. баъди анҷоми омодагиҳо тими миллии Тоҷикистон шоми 18 март барои бозии сеюми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 бо тими Арабистони Саудӣ аз Давҳа ба шаҳри Ар-Риёзи Арабистони Саудӣ парвоз мекунад ва 21 март дар варзишгоҳи донишгоҳи Шоҳ Сауд ин вохӯрӣ соати 23:59 ба вақти душанбе оғоз мегардад. баъди бозӣ футболбозони мамлакат ба Душанбе меоянд ва дар варзишгоҳи марказии пойтахти мамлакат дар бозии баргашт бо мунтахаби Арабистони Саудӣ рӯзи 26 март вориди рақобат мешаванд. оғози бозӣ соати 20:00 ба вақти душанбе аст. Федератсияи футболи Тоҷикистон барои тамошои бозии байни дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ ва Тоҷикистон хатсайри мустақими Душанбе Ар-Риёзро ташкил кардааст, ки мухлисон метавонанд бо нархи 7999 сомонӣ ба он ҷо сафар намоянд ва аз бозии байни дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ ва Тоҷикистон баҳравар гарданд.